Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Дӯстони азиз, як хонаи беҳтарин аст. Тамошо мекунем, маълумоти пураша, соҳибмулк ва номероша мемонем. Соҳибмулк маълумоти пураро медиҳад. Пеш аз навора сар кардан, як видеоро тамошо мекунем дӯстон. Мебелои арзон бо качествои беҳтарин доставка установка даруни шаҳр. салом ҳамватанони азиз, хушомадед ба мебел Хуршед. ҳамватанони азиз, инак мо сехи мебели худро кушодем дар шаҳри Душанбе бо устодҳои таҷрибадор. Тамоми намуди стили хай-текро бо сифати хуби беларус сохта медиҳем. Спални гарнитур, шифонер, диван ва инчунин шумо метавонед мебелҳои таби дили худро бо тариқи WhatsApp ба мо равон кунед. мо ба шумо сохта медиҳем. Нисбат ба магазин ва дигар сехҳо арзон мебошад. Марҳамат, номерҳо барои тамос WhatsApp дар рӯи экрани шумо. Занг занед ва мебели худро гиред. хоб дӯстон, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, колхози Россия, маҳаллаи Деҳқонобод. Ана ҳамин роҳ мешавад. Ростаки ана ҳамин хонаи бинои 4 ошёна дӯстон, падвал қати 4 ошёна мешавад. Забораш девол аз ана ҳаминҷо сар кардагӣ дӯстон, то аз пушт аз мошин дӯстон рафта нишон медиҳем. Баъдан хоб дар пеши хона то охирша тамошо кунем дӯстон, бисёр чизо дорад. Мақсад поли маълумотша метиҳем. Дар пеши хона ҳавли нехе латоки ҷубори об аст дӯстон. Болош маҳкам. Ана забора дидем дӯстон то охира. Бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. Маҳаллаи Деҳқонобод 14 сотиқ замин, 8 дархона, 500 квадрат дӯстон. Отопление, канализатсия, ҳама чиз дорад дӯстон. хонаҳо ба кирпичи сурх бардошта шудааст. Дастаи роҳ мебинем дӯстон, як навес кардагиам. ана биное ки 4 ошёна гуфтем, 3 ошёна, як ошёнаш подвал. Дар инҷо бошад гараҷ. Болош бошад дӯстон. Анохе як барои меҳмонхона кардагиам. Мақсад ремонт надорад дӯстон. Дар инҷо бошад як оғули 25 ба 520, 25 метр дарозияш, 520 бараш дӯстон. Як дарозаи дигар аз бари бино аст дӯстон, аз бари ҳавлӣ. Дар инҷо бошад боғ, дарахтҳои мевадиҳанда. Дар он тараф бошад 2-3 дархонаи дигар пешина аст дӯстон ва як ҳаммом дӯстон. Инҷо бошад дӯстон, ҷои бассейн кардагиам, аммо маҳкам мекунам. полни асфалт мешавад дӯстон. ҳозир аз як рав нишон медиҳем дӯстон. об, свет проблема нест. Дар инҷо гуфтем як гараҷи калон аст. мебароем аз хона сар мекунем. пушти забора мебинем дӯстон, ҳама заминои киштикорӣ аст. охирон деволи ки мақсад ҳамин хона аст. хоб дуюм ошёна мешавад дӯстон. якум ошёна гуфтем ки подвал аст. як холи калон аз тарафи дасти чап кухня аст дӯстон. 3 тутриза, ҳамаи хона отопление дорад дӯстон. отопление аловӣ. хонаҳо бе чизу чора фурӯхта мешавад. бисёр чизояш месад дӯстон. якумги хона 2 туриза аз пеши бино. полҳо ҳамаш ламинат дӯстон. дар инҷо бошад якто вана, полни кафе ва ҳоҷатхона. хоб аввалан мебарем ба сеюм ошёна дӯстон, баъдан якум ошёна подвалро нишон медиҳем. сеюм ошёна як хол, 4 дархона аст дӯстон. аз 4 тараф, аз ду тараф хона, ду дархона аз ин тараф.
якум хона. Тиризаҳо аз пеши ҳавлӣ. Канализация дӯстон дар ананун охири забор ҷойгир аст. дуюм хона. хонаи сеюмгӣ калон аст дӯстон. отопление, полҳо гуфтем ламинат. ва балконча дорад дӯстон. хонаи чорумгиш. як тиреза бошад аз бари бино аст дӯстон. ростаки дӯстон балкон дорад. мебароем ба чорум ошона. дар чорум ошона дӯстон як холи калон аст ва ду дар хона. хонае ки ремонташ ҳаст. хоб як холи калон аст дӯстон. мансар чизи чорамондагиам хона абой дорад. полҳо ламинат. отопление гузарондагиам дӯстон. ҳамаш қоидави аст. хоб 4 дархона дар се мошона, 2 дархона дар боло дидем, 6 дархона дӯстон, 1 дархона дар дуюм мошона дидем, 7 дархона, як то дигар дар бари бино аст, 8 дархона аст. аз ин ҷо раҳ дорад дӯстон, як мошина подвал, аммо мо аз ин тараф меравем. аввалан меҳмонхонаро мебинем дӯстон. як меҳмонхонаи калон. ба туре дарвозаро мебинем дӯстон. якта хона кардагиам беримонт аст ва як плашадкае гуфтем ки дар боло кардагиам дӯстон. ҷо бошад тури дарвоза.
подвалро нишон медиҳем дӯстон. инҷо пушти бино аст дӯстон. роҳ роҳи подвал ана дӯстон. инҷо як подвал отдельно дорад, алоҳида. аз ин тараф роҳи подвал аст. лесенсае ки ба даруни бино медароянд дӯстон. дуто хонача кардагем. алоҳида дар бараш як подвали дига ба навор гирифтем. хоб дар бари бино чи аст дӯстон? якто ҳоҷатхона, 1, 2, 3 дар хонаи дигар аст. инҳоро ҳисоб накардем дӯстон. хонаи пешина аст, ремонт надорад. 3 дар хонаи дигар беғаз аз 8 дар хона дӯстон. хоб инҷо ҷои киштукорӣ, дарахтҳои мевадиҳанда, замини калон аст дӯстон. дар он ҷо гуфтем ки як дарвозаи дигар аст. хонаҳо ба тақсимот ҳам 3 хона алоҳида 3 замин карда мефурӯшанд дӯстон. нархша мемонем, нархи полиси ҳамин хонаро мемонем дӯстон. кадомида алоҳида дар кор боша, алоҳидарам ҳисоб китоб карда мефурӯшанд дӯстон. хоб ҳама ҷоро ба навор гирифтем. як бор дигар гап мезанем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, колхози Россия, маҳаллаи Деҳқонобод. 14 сотиқ замин, 8 дар хона, 500 квадрат аст дӯстон. обши ҳамаи ана ҳамин биное ки дида истодаем 500 квадрат, 25 метр дарозӣ, ана ҳамун оғиле ки 5 ба 20 бараш 25 метр дарозӣ аст дӯстон. инҷора ҳисоб накардем. хоб дар инҷо бошад 4 ошёна подвалаш қати дӯстон. 4 ошёна, обши 8 дар хона, отопление, канализация, хонаҳо ба кирпичи сурх. нархи ин хона $240,000 амрикоӣ муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 904 47 15 15. дар ана ҳамин номерҳо ватсап ҳаст дӯстон. дар ватсап муроҷиат кунед, маълумоти пурраро соҳиб мулк медиҳад. худо нигаҳбонатон. нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорен, дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. ҳатман барои хона, барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. лайк мемонем, обуна мешавем то навори оянда.